ҳукми истифодаи корманд аз корти нақлиётии тахфифдори донишҷӯён савол ман дар туркиё зиндагӣ мекунам ман корти нақлиётӣ дорам корти ман аз корти маъмулие ки баъзе аз мардумон истифода мебаранд арзонтар аст ин корт махсус барои донишҷӯён мебошад ғайр аз ҳисобаш барои дигарон истифода бурдани он ман аст ман имсол аз сабаби кор ба донишгоҳ барои таҳсил намеравам шахсе бо ҳамроҳи ман кор мекунад ва ӯ ба карти ман ниёз дорад оё ман метавонам картамро ба ӯ бидиҳам оё ин фиреб нест ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор модоме ки ин кор танҳо ба донишҷӯён дода мешавад ва ғайр аз соҳибаш барои дигарон истифода бурдани он ман аст пас дар ин ҳолат барои шумо ҷоиз нест ки онро ба каси дигаре бидиҳед зеро ин кор хурдани мол бо роҳи ботил буда шумо бо ин роҳ он кормандро ба гирифтани чизе ки ба он ҳақ надорад кӯмак мекунед аллоҳ субҳанау ватаал донотар аст